ки ёрӣ диҳед ва аз ту ки ангуштош аз коса ма дурӯғ гуфтам. дар асл ҳаст одамое ки ҳар рӯз мара азоб медиҳанд. Ягон кас ӯро агар ба навор нагираву худаш танҳо боша, пас чӣ ба камера меҷинба? Агар ки худаш тоқа боша, пас чӣ ёра меҷинбона? Магар дар хонаш призракай? За кадрам кадоме духтара фармон мета. Оҳиста оҳиста, яъне ки паст не ки вақте ки записа баланд мекунӣ, шунавида мешава ки кадоме гап задестае ва фармон доде. бисёриҳои мо шумо ҳолатҳои беҳадам даҳшатнок ва ё ин ки ғайриоддиро дар ягон видеои пастановочнӣ ё ин ки дар ягон киноҳо мебинем ки одамо чизҳои хом мехӯранд, одамо ягон одами дигарро мехӯранд, ё ки ҳайвона ё ки ҳайвон одама. вобшим ҳама чизҳои даҳшатноки безеби ки диданаш, тамошо карданаш вообще-то противнай намехоҳӣ бинӣ. ане ки ҳозир дар ин видео бародаро ҳамин гуна ҳолата шумо реалниша мебинед. Одама чӣ маҷбур мекунад ки ихел чизҳоро бихӯра? Сабаб чие? Мақсад чие? ҳамада салому алейкум бародаро, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Ва пеш аз навора тамошо кардан бародаро хотиррасон мехоҳам бикунам ки ба паскаска метавонем бидроен ба канали SM Sport ва аз воқеаҳо ва хабарҳои ҷаҳони варзишӣ бохабар бошен ва ҳамчунин метавонен следит кунен ки ба наздикӣ бозиву ҷангҳои кие ва шумо дар ин ҷангҳо метавонен сум кор кунен. Ба ссилкаи дар комментария закрепида бигзарен регистратсия кунен. Фаромӯш накунен бародаро ки дар вақти полни регистратсия карданатон дар депозити аввал промокод шумо метавонен бонус ба даст биёрен. ҳамсилкам промокод дар комментария закрепи чидагия. Мукбанк ия намуд контенти ҳастае ки одам бояд хеле зиёди хӯрока дар камера бихӯра. Аввалин бор ин намуди контент популярӣ мешавад дар видеоҳои азиатскӣ ки як одам метавонист як бора миқдори хӯроки гуногуни хеле ҳам бисёра мехӯрд. Хай мо медонем ӯра ки ба фикрам ҳамин хӯрок ҳам дар кор нест. Агар ҳам ягон чӣ бигзара ба пешон қабида хӯрдан мегиранд. иш удивителна нестае. Бисёри одамое ки ин намуд контента пеш мебаранд, ягон сухан гуфтанам дар кор нест. Просто хомӯш мешинанд мехӯранд. Контенти озод. Агар одаме ки хӯрдана дӯст бидора бо прият аз ҳамин хотир ин намуд контент оҳиста оҳиста хеле ҳам популярӣ мешавад ва блогерош ҳам бисёр мешаванд. Не ки гарчанде ки ин намуд тематика популярӣ бошад, дар байни ё як канале ҳастае ки аз ҳамаи ё фарқ дорад. И хел фикр кунӣ, хай ягон чиза хӯрдан чӣ ба дар гурӯҳи видеоҳои даҳшатнок дохил мешавад. Не, дар инҷа ҳамаш просто нестае. То охира тамошо кунед маълум мешавад. И канали Кейт Япае ки охиронда автори канал, яъне ки ведущий канал аниқтараш худи духтар гум мешавад. Ва ба он нигоҳ накарда ки аз ин кор чанд қадар вақт гузаштагие, ин савол то ҳозира ҷавоби худша ёфтагӣ нестае. Агар ки шумо дилтон беҳазур нашавад, дилтон слаби набошад, бо мо монен тамошо кунед, барое ки дар инҷа ҳам ҳолатҳои тарснок ҳастае, ҳам ҳолати даҳшатнок ҳастае, ҳам ҳолатие ки одама вобшим авқот хӯрдеса боши, агар дилит мумкин беҳазур шава, авқот хӯрдеса боши, агар дигар нахӯрӣ. Ман бояд огоҳӣ кардам. Кейт ҷазирӣ ифлосӣ, пастӣ яке аз гапҳое ҳастае ки тамошобинои ҳамин контент ҳамин хел ира ном мебурданд. ведущий канал Кейт ки ҳар гуна хӯрокҳои гуногуна мехӯра бо маска ки ин маска танҳо ними рӯша нишон метаҳад. ин кор удивителна нестае барои он хотире ки на ҳама дар YouTube мехоҳад ки худша нишон битиҳад. Например мегирем ина ҳозир ман худма нишон надоистам барое ки ман намехоҳам мара бинанд. Шумо дар дигар видео дидагӣ на? У видеошам اون مسکه روی اومده و من نیستم کاروچی رفتیم و سببی در این باره ویدیو کردن یعنی که حالت استراشنی نمیدن همین که این دختره تماشابیناش یک سال زیاد باز نمیبینن و گمان دارن که دختره دزدیدگیان و این حالت این کارا را او به اختیار خودش نمیکرد یعنی که را دزدیدگیان و مجبورش میکردن که این کارا بکنه. کانال دختر مثل دیگر کانالایی که همین نمود کانتنت دارن پیش میرفت. برابر подписчикош زیاد شدنم آدمایی که اهمیت میدادن زیاد میشد و در بیشتر کامنتاریاش آدما اهمیت میدادن که به همین قدر بسیار خوردنش این دختر فربه نیست. خیلی شد ویتال نیست اینا من فربه نیستم بچی و او میگفتن که مجبور سراستیما میخره. یک ویدیو بود که 5 کیلو لاسوسا میخره.
албатта дар зери ин видео комментариёш хеле ҳам группи буданд. Бисёри комментариё ба монанде буданд ки чӣ ба ӯ қадар бисёр мехӯрад ва мисле ки ӯра ҳамчун асир қабидагиянд. захмои дар баданаш аз куҷо пайдо шудагиянд. вақте ки ин гуна комментариё бисёр мешавад, хеди кейт ё ин ки ягон одами дигае ки канали ӯра пеш мебурд оправдат кардана сар мекунанд дар ин бора. ман мехоҳам ки ҳолата бифаҳмонам. ягон кас мара маҷбур намекунад ба хӯрдан. ман ягон мушкилӣ надорам ва изҳое ки дар дастҳои ман мебинед ин аз офтобае ва ҳамчунин захмо. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. подписчикое ки хеле нигарон буданд аз ҳолати духтар, далши ҳамин хел комментариёшона нависондана давом додан мегиранд, не ки дар як лаҳза комментария маҳкам мешавад дар хиди видео. кейт комментария дар ҳамон видеои мекушад ки бештари саволот дар бораи ҳолати хиди духтар мерафт, не ки дар дигар видеоҳо комментариё кушода буданд. ва маҳз дар ҳамон ҷо подписчикои ӯ хеле корҳои ғайриоддиро мушоҳида мекунанд. чӣ хеле ки уже фаҳмиден, духтар дар видео гап намезад ва ягон гапа ҳамчун субтитр дар болои видео менависонд. дар яке ҷумлаҳо калимаи сос дида мешавад ва якчанд ҷумлае ки дар болои видео навишта шудагӣ барои он хотире ки духтар гап намезад ва суханоша менависонд, агар ки ҳарфҳои сари ҳар як ҷумларо гирем, help мешавад. яъне ки ёрӣ диҳед. ва аз туки ангуштош аз коса ином дора азбука морзе, яъне ки ҳамин хел одаме ки ба ягон проблема гирифтор шудагиай сигнал метаҳад, яъне ки одаме ки ӯра қапидагиай ӯ нафаҳма сигнали ба ҷоияи одамое ки ӯра мебинанд бояд бифаҳманд ки ӯ ягон проблема дорад, не ки ин метавонад аз дигар тараф боша, мисол нервный тик боша ё ки ҳамин хел одат кардагӣ боша вақти хӯрданашда. ман намедонам шумо бихел нагарам хел мекунед, ман намекунам ин хел кора вақти хӯрданда ва ман ранги намехӯрам, не ки ишам факта. яъне ки одамое ки кора мушоҳида мекунанд ба як хулосае меоянд ки духтара дуздидагиянд ва ӯ ғуломай. бисёри одамо мегуфтанд ки духтара дуздидагиянд ва маҷбурш мекунанд ки ин кора бикунанд, не ки бобуд тамошобиноӣ ки ин теорияра рад мекарданд. ҳамин хел мефаҳмонданд ки ин нелогич намешид одаме ки духтара дуздидагӣ боша бимонад духтара ки видеоша ҳамон хеле тағйир бута ки дар уҷа сообщение зашифроват боша, яъне ки ӯ дебил нестанд ку. агар ки мемонданша духта просто прямой сообщение менависонд дар видеош ки мара ёрдам будин. ва агар фикр кунем ки бале духтар худаш ин кора намекард, дигаро мекарданд, яъне ки одаме ки ҳамура дуздидагиянд, агар ки одаме ки ира дуздидагия ӯ бикуна, ҳамин қадар нервиш, ҳамин қадар психикаш вайронае ки ин хел кора дида ва дониста специално худаш бикуна ки бо одамора дар дилшон тарс ваҳма бештар куна ва бештар ӯ бикованд ки чӣ гапае дар инҷа ва видеоро бештар тамошо кунанд ва ӯ аз ин кори худаш ҳаловат барад. хай ая ҷиҳат уже одаме ки одама медузда ин хел корда заставид мекуна, ин так фаҳмояд ки ӯ солим нест. чӣ хеле ки шумо дар видеош метавонем бинен нависондагие ки чӣ хеле ки шумо аллакай фаҳмиден. ман хушбахтам, ягон кас мара азоб наметад. не ман дурӯғ гуфтам. дар асл ҳаст одамое ки ҳар рӯз мара азоб метаҳанд. метавонад одаме ки ира дуздидагия специално ҳамин хел бинависад, то ки бештари диққати одаморо ба худаш ҷалб куна ва аз ин ҳаловат бигирад. ҳаст ҳамин хел ҳолатое ки маньяко шахсеро ки дуздидагиянд оилаи ӯро ёрдам метаҳанд ё ин ки ба берун мебароянд, худшона ҳамчун ҷабрдида муаррифӣ мекунанд. бале психикаи ин хел одамо беҳадам вайронае ва дар ин кори ӯ риски хела калонае ки ин хел метавонанд ӯро биқапанд. ба ҳамин қадар риск нигоҳ накарда ҳаст ҳамин хел маньякое ки кора мекунанд. фикри одамо ба ду гурӯҳ тақсим мешавад. баъзеош мегуфтанд ки ӯро азоб метаҳанд дуздидагианш ва баъзеош ин теорияҳоро рад мекарданд, не ки ба ҳамаи нигоҳ накарда ҳам гурӯҳи якум ҳам гурӯҳи дуюма фикрҳошон танҳо теория мемонд, не ки захмо дар бадани духтар рӯз аз рӯз зиёд шидан мегирифтанд ва оправданиёшон ҳам зиёд шидан мегирифтанд, яъне ки дигар хел мефаҳмонданд ки ин раънаҳо аз куҷо пайдо шудагиа. ба ҳамаи
нигоҳ накарда будан одамое ки даст набардоштану канали ӯра кофтанд, то ки ягон чизе биёвем ки тасдиқ мекунад ки ӯ дар хатаре ва одамое ки бештар вақтшона сарф мекарданд аз таги дил мекофтанд, сообщениеро заметид карданд дар видео ки дигарро натонистанд дида. яъне ки сообщени бештар ёрдам метад дар и муаммо ва бештар тасдиқ мекунад ки духтара дузидагиянд. диққат метем ба сообщение. Ягон кас мара ба навор намегира. Ма дар хона танҳоем. Не ки ягон кас ӯро агар ба навор нагира ва худаш танҳо боша, пас чӣ ба камера меҷинба? Агар ки худаш тоқа боша, пас чӣ ёра меҷинбона? Магар дар хонаш призракай ё ин ки не, ягон кас дар асл ба навор гирифтаистае. Фикр кунем ки ягон кас ба навор гирифтанаш ягон хай ягон безебӣ надорад. Не ки чӣ ба духтар дурӯғ гуфт дар сообщение, яъне ки гуфт ки ма дар хона танҳоему, ҳеҷ кас мара ба навор нагирифтаистае. Чӣ ӯро маҷбур кард ки дурӯғ бигӯяд ё ин ки кӣ маҷбур кард? Баъди ҳолата дидан одамое ки мекуфтанд ягон сабаб, ягон зацепка биёвем ки духтар дуздидагиай, боз поиски худшона давом метанд ва чизе ки во мебинанд ҳам худшона ҳам мо шумора дар ҳайрат меёрад. яъне ки за кадрам кадоме духтара фармон метад оҳиста оҳиста, яъне ки паст не ки вақте ки записа баланд мекунӣ шунавида мешавад ки кадоме гап задаистае ва фармон додаистае духтара. Testler. Testler. ва дар баъзе ҳолатҳо дида мешавад ки духтар резка меистад, гӯё ки ба кадоме нигоҳ дорад ва ишораи ӯро аҳамият додистае. Ба ҳама тафтишҳои тамошобинош нигоҳ накарда, рӯз ба рӯз видеоҳои духтар бадтару бадтар шидан мегирифтанд ва ҳолатҳое ки тамошобинош медиданд бештар тасдиқ мекард ки бо духтар кори бад рух додаистае. Ман худи ҳозир фаҳмидам ки боз як дандони дигари ман шикаст. Бале, дандон шикастан аз чизое ки мехӯра удивителна нестае. Не ки ҳаст бодаиҷа варианте ки пеш аз хӯрок хӯрданаш мумкин ки ӯра зада бошанд ва ҳамун сабаб шид ки дар вақти хӯрдан дандонаш шикаст. ва дар видеои пешина агар ки шумо дида бошен, дар лаваш пай буд, мисли шрамвори. Метавонем мо фикр кунем ки ҳолати дуздӣ ҳастае ки дар камера ба ҳамагон нишон доданд ба тамоми ҷаҳон. Не ки дар ин саволот ҷавоб ёфта намешавад барои он хотире ки як сол боз зиёдае ки дар канал ягон видеои нав нест ва аз ҳамада бадаш ҳамае ки дар бораи Кейт ягон хабар нест. ин видео дар бисёр сайтҳо опубликоват шудагӣ буд ки рӯи ӯра бо дигар одамои гум шуда ва ҳатто бо актрисаҳо монанд карданд. Не ки мутаассифона ҷустуҷӯ ягон фоида наовард. Бисёр ҳолатҳое ки дар видеои духтар рух метавад сабаб мешавад ки мо бовар накунем ки ин духтар ба хоҳиши худаш корро мекунад ва бисёр комментариҳо дар видео несостиковка доранд, яъне ки дар комментариҳо менависанд ки барои он хотири ӯ маска дорад ки биниш нуқсон дорад. Не ки дар дигар видео баъдан дида мешавад ки биниш ҳеҷ нуқсон надорад. аз ҳамин хотир одамое ки дар ин кор бештар диққат метан ва мехоҳанд ки ростша бифаҳманд ба як хулосае омаданд ки намуди ки духтар нишон метад дар видео гӯё ки ӯра ягон кас маҷбур намекунад ва ӯ хушбахтай ва аз кори худаш хурсандай, ин гапҳо ҳамаш дурӯғанд. ва одаме ки видеои ӯра монтаж мекунад ва суханора менависад ки бо ӯ ҳамаш хубай, хеле Кейт нест. ягон одами баде ҳастае ки мехоҳад ҳамара тамошобинора саршона гиҷ кунад ва як хеле нишон бутия ки гӯё ки бо духтар ҳамаш хубай ва ӯра ҳеҷ кас ба ин кор маҷбур кардагӣ нест. ва як факти дига метавонад ин ҳолата тасдиқ кунад ки духтара дуздидагиянд. агар ки ин намуд канала монетизировать кунанд, пас фаҳмо мешавад ки ба ин намуд просмотрое ки духтар мегирад, ин канал миллион сум доход меёрад. Не ки дар як лаҳза дигар дар канал ягон видео намекунанд. барои чӣ? дар ҳолате ки ин қадар миллион фоида биёра видео намекунанд. барои он хотире ки уже дар комментария бисёри одамо сар карданд кофтукоба ва бисёриёш фаҳмиданд ки духтар ба ихтиёри худаш кора намекунад ва одаме ки ин кора пеш мебурд аз ҷиҳати безопасност фикр карда кора манъ кард, барое ки агар далши давом медод ӯра меқабиданд. бародаро фикр ақидаи худтона нисбати ин кор дар комментария бинависен. видеои пешинара тамошо карданашро фаромӯш накунед ки ӯз дар болои экрани шумо баромадагиай ва барои видеои ояндара пропустит накардан дар канал подписатсия кунед ва зангулара пахш кунед.